салом алайкум тамошобинони гиромӣ, хушомадед ба канали Дунёи рангини кӯдакон. Дар дарси имрӯза мо қолинча барои таги пиёла мебофем. аввал аз ҳалқа сар карда 6 ҳалқа мебофем. Якто пайваст карда 6 мебофем. пас аз ин 2 занҷир гирифта ана ҳамин хел ва ба фосила мебофем. як маротиба симаки бофандагиро ҳамин хел тоб дода ана ҳамин хел як маротиба ва як маротибаи дигар мебарорем. то охири қатор якто тоқ якто ҷуфт бофта меравем. танҳо ба фосила. якто тоқ якто ҷуфт. боз якто тоқ якто ҷуфт. ҷуфт яъне дар як сурохи 2 бофтан. мо ба охири қатор расидем. якто ҳамин хел гирифта пайваст карда боз 2 занҷир мегирем. боз 2 тоқ якто ҷуфт ба фосила мебофем. ман ба охири қатор расидам. боз якто ҳамин хел пайваст карда 2 занҷир гирифта пас аз ин 3 тоқ якто ҷуфт мебофем. ҳамин тавр 6 қатори дигар мебофем. ман 6 қатори дигар бофтам, тамом кардам. қолинчаи мо ҳамин шаклро гирифт. акнун риштаи зиёдтиро мебурем. дар ин қисм мо калаи ягон ҳайвонро медузем. ман аллакай бофтани калаи харгӯш ва хирсакро дар наворҳои гузашта нишон дода будам. линки онро дар зери навор мегузорам. шумо метавонед ки аз он ҷо тамошо кунед. акнун каларо медузем.
калаи хирсакро духтем. дар ин қисм пойҳояшро медузем. ман аллакай 2 то по бофтам. Пой бофтанаш бисёр оддӣ аст. ҳалқа гирифта 6 то мебофем ва 3 қатори дигар оддӣ мебофем. қолинчаи мо тамом шуд. мо дар болои ин метавонем пиёларо гузорем. бо ҳамин навори имрӯзаи мо ба охир расид. агар навори мо ба шумо писанд омада бошад, лайк мондан ва обуна шуданро фаромӯш накунед. То наворҳои оянда, хайр, дар амони худо бошед.